салом дӯстони азиз, айни ҳол мо дар Twitch Smart қарор дорем, ҷое ки дарс метиҳем. Яъне бародар Расул омадан ба хотири подписчикош гуфтанд дарсҳоро арзон кунен. Баъд бо бисёри ҳамакаса маслиҳат кардем. Яъне нархномаи дарсро хеле арзон кардем. Нофта намонад, бо дар Telegram каналмон дар поён мемонем описаниеша, ссилкаша. Дурен дарси бепулам мондагим. Дарси бепул яъне ки беобратни связа. Ае ки мемонем, яъне ки мо қати шумо ҳам дарс мехонем, ҳам шуморо сапровождат мекунем. Ассалому алейкум я бор дигар. Бародарҷоно, як дарси бепул дар Telegram канал парафтагем. Медуроем, шинос мешем, дарса мақсад поли худ мебинем. Беобратни связа бародарҷоно, ай пишташ ҳози тарифи бахшида ба моҳи шарифи Рамазон скидка кардагӣ нархҳо қати мепартоем барои подписчикои ма ин минна. Медуроем, муроҷиат мекунем. дарсҳо беҳтаринан, результат айнол то охира полни кора ёд мегирем. Бародарҷоно, кадоми хоҳишмандай, номери WhatsApp дар рӯи экран медуроем, муроҷиат мекунем. Силка дар рӯи видео, Telegram дарси бепул. боқӣ дар панои Аллоҳ ҳаматона интизорам. биёин ҳама каса якҷояшем, бихонем, зиндагимона пеш барем иншааллоҳ. бошем.